салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Духтарако бисёр хоҳиш карданд ки анами паплинои распродажа бо нишонтиен марҳамат чунин навор пешниҳод мешавад. Духтаро анамин паплино 100 сомонӣ распродажа якм сорти анам хеле санги зиёд кати. Касе ки оптом мегира бо и 100 сомо арзон мешава. Марҳамат касе 5 та зиёд мегира духтарако метавонен ки нависен бо ягон сум арзон мешава. Пеш арзон намешид 100 сомоно, ҳозир арзон мекунем тона. Бисёрш накем яктаи мондагиай духтаро сангошу набинед чихо хушрӯ задагиай. Баъд материалоша материалои якм сорти фасонан. Ина марҳамат фақат доставка мекунем. Точка надорем, фақат доставка кати духтаро. Рақами телефон метиен доставщикмон занакай бемалол мебарад астонда метия. Агар душанбеда бошен баъд пули доставка кати пули материал мегираид астон. Агар душанбеда бошен душанбе доставка 20 сомона. Як бора гап занам тона. Ина бинед чихе хушрӯчан. Хулас ҳамашон материалои хушрӯан, ҳамашон якм сортан. Баъд ҳамаш сангош анамихе хамилёни тоза оригинал задагиай. Набинед гул чихе хушрӯи платьяда аҷоибот мебиёя. Инаям евростил ёзи ишам нишон метим духтаро. Е чизое ки мисол необычное ҳар ҷода нест. Мана бо сангои якм сорти хамилён. Ана гулмайда пурсидабдед, ино гулмайдаан. Мана гулмайда касоне ки хоҳишмандай ҳаст духтаро 3 метрш 3 метри ами 100 сомон хулас. Яктаям равон мекунем. Пеш якта равон намекардем. Ҳозир духтарако яктаям равон мекунем. метавонед дархост кунед 100 сомон. Либоси беҳад фасони хушрӯ. Ина духтарако ина гулам ҳаста. Иям ҳами хел 100 сомон. ана баъд иҷада нигоҳ кунед ҳамаша барои шумо мондагием барои распродажа кардан. Ҳамаи ҳамино як нархай. ҳозир якта ба якта нишон метим. И камакак розвичая эда навор сафедча омадеста, лекин розви хушрӯ ваиш рангакаш тёмни невуне ки ба ҳар ҳол хушрӯакай. Ана баъд духтаро инаира ина гулам фасонакай ази тамом шидагӣ буд. Ина бо бори навда овардем. Метавонен дархост кунен. Мана иёшам хеле нишони тема духтаро ки видео дар рӯзи баъд мешава тамошоям намекунанд. Ина марҳамат ин рангш ҳастай. Мана ин ҳастай бисёри бадфасон. иям ҳамин нархай духтаро. И тамом шидагӣ буд. Ина бо омадай духтарако 100 сомон. Мана ҳамаш материалои фасон ҳамаш ина нишон додум тона. Мана ин гулака бисёр пурсида буданд тамом шуда буд омадай. Аз ин ҳастай духтаро ҳамаш хулас материалои фасони хамилён сангои якм сортдор бо анами нархи арзон 100 сомон. Кадомаш маъқул мешава аз рӯи ҳамин навор скриншот када партоен. Ура машкарам тиен ро накардем видео. ина зардак тигр зард. Мана ин ҳастай рамашка касе ки пурсида буд. хулас хушрӯи хушрӯ ҳамаш. аз и бисёр мехариданд духтаро тамом шид. бо ина овардем барои шумо. анами савзакшам хушрӯай. ира ҳар дафъае ки видео мекунем мегиранд. ана баъд гулкалон пурсида буданд. ина гулкалон платьяда аҷоибот мебиёя. мана инам хушрӯай. хулас ҳамаи ҳамино паплинои фасонан. дубайский паплин меганшона ҳам хеле паплинанд.